Мисоли 98 аз саволҳои масъалаҳои кушод. Дар инҷо числа функсия дода шудааст, қимати калонтарин меёбем, лекин x бояд дар порчаи -1 ва 3 бояд бошад. Ин намуди савол бисёр аст. Ҳар як функсия тригонометрия буд, буд решадор ба фикрам буд. Ин намуди савол чӣ кор мекунем? Аввал бояд дар функсияи худатон -1 ва 3 бояд санҷем. Каноҳ қиматҳои бояд диҳад. Яъне ин якум кор, ҳама вақт бояд ҳамин корро кунем. Яъне лимитҳои порчаи моро -1 ва 3 бояд -1-ро ёбем ва 3-ро ёбем. Баъд боз як чӣ бояд бинем? Решаҳои муҳосилаи функсияи моро бояд ёбем ва дар функсия бояд санҷем. Фақат ҳамин ададҳо қимати калонтарин ё ин ки қиматҳои хурдтаринро ба мо медиҳад. Биёин аввал -1-ро санҷем дар функсияи худ. Вақте ки -1-ро мемонем, чанд мешавад? -2 -6 ҷамъи 7. Ин баробари -1 мешавад. Баъд 3-ро мемонем. 3-ро вақте ки мемонем 27 54 -54 ҷамъи 7 7-ро дод. Боз ду адад ёфтем. Инҳо метавонад қимати калонтарин ё хурдтарин бошад, лекин мо намедонем. Бояд боз як чиро санҷем ададҳои решаҳои ҳосила. Яъне ҳосилаи функсияро бояд гирем. Чанд мешавад? 6x квадрат - 12x. Инро бояд мо баробари 0 кунем ва решаҳоро ёбем. Аз қавл ҷудо кунам, x -2 мешавад баробари 0. Дар инҷо ду реша ёфтам, x баробари 0, x баробари 2. Ҳамин ду ададро дар функсия бояд санҷам. 0-ро мемонам, месанҷам, 7 мешавад ва 2-ро мемонам, месанҷам, 8 16 -24 ҷамъи 7 ва ин боз баробари чанд мешавад? -1. Хеле тасодуфан ҳама хел шуд. Ҳар ду ададро бо ҳаза гирифтем. Лекин аз инҷо бояд фаҳмем ки қимати калонтарин 7, агар савол баръакс қимати хурдтаринро ёбем мегуфт, -1 мешуд. 7 ё -1. Чӣ мебинем? -1 ҳаст дар ҳар ду ҷо. Аз мо калонтарин мепурсад ва барои мо 7 мемонем.